Мо, алҳамдулилло, аксарият мардуме ки шиштагием, ҳамун замонҳои шӯравиро дар ё кардагием. Ёдтон аста, ки чӣ хел дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамун мардум кӯшиш мекарданд, ҳамун падару модаромон, бобову бибиёмон, агарчанде маълумоти кофӣ надоштанд, маълумоти динӣ, аммо нигаҳ кунед, аммо айкалоно ки ширида буданд, таълим медоданд фарзандора: «Бачам, ба дасти ростат бихӯр, пеш ай хӯрдан бисмиллоҳ бада мехер, аз ҳар ҷо қаб назан, ай пешаки худат бихӯр». Бача, ҳамин коро куҷо шидааст? Мо ҳам падарон нестем? Бояд мо фарзандои худро таълим кунем: «Бачам, ай худ калонро эҳтиром кун, ҳамин ай худ калона дидӣ, дарав салом бите, ту пешакӣ салом бите». Ҳамин агар мепурсидӣ шу, ки ин гапҳоро ай куҷо гуфт, мега, ки падарам ҳамин хел гуфта будак, бобом ҳамин хел гуфта будак, модарам гуфта буд. Имрӯз, алҳамдулилло, медонем, ки ҳамин суннати пайғамбар будааст. Ҳамин пайғамбар умматош ҳамин хели таълим медодааст. Бубине, ҳам Худо баракат бита падарои ҳамвора, бобоҳошуна, ки суннати пайғамбарро дар миёни мардум зинда карданд, мардума таълим доданд. Ин ҳамин рӯз мо ифтихор мекунем, ки тариқаи таомхӯрии мо аз бисёри мардум фарқ мекунад, одобу ахлоқи таомхӯрии мо хубтару беҳтар аст. Сабабша медонед, бачаҳо? Бисёри мардҳо шикоят мекунанд аз простата, хунук гирифтагӣ, яъне ки ҳамхобагӣ. Ман ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам яке аз доруҳои гиёҳӣ, ки аз гиёҳ омода шудагӣ аст, бо номи Паҳлавон. Ин барои хунук гирифтагӣ, барои роҳи пешобдон, барои бақувват кардани мардонагӣ ва якчанд сирҳои дига ҳам дорад. Ростигиша дар инҷа гуфта наметавонам. Агар шумо да лозим бошад, комментарияда бинависен «Паҳлавон». Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва ҳатто ба Тоҷикистон, ба тамоми шаҳрҳо, дар шаҳри Душанбе ройгон. Ҳатто дар киистон ягон киистониро диде, ки хӯрока бихӯра, хӯроки дастира буд, дастша дар даруни табақ битака? Наметака. Ҳамира тарки одоб медонам, як кори нохубу зишт ҳисоб мекунам. Дар сурате ки мебинӣ, аз мамлакатҳои дигар ҳатто баъзе олимои диниш ақли фаросат надоранд, дастошона дар дуи табақ метаканд, тариқаи хӯрокхӯришона мебинӣ, таби одам хира мешавад. Аз куҷо ёд гирифтан ина дар ҳамин кӯҳистоно? Ҳатто аки шаҳр омодай, алҳамдулилло. Аслан ҳамин тамаддун худаш аз решаи ҳамун Мадина гирифтагӣ, яъне ахлоқу одоби зишт дар шаҳр, шаҳрвандии шаҳр ҳисоб мекунад. Ҳамин ман яқин дорам, ки ҳамун домулоҳое ки рафта дар Бухоро хонданд, мадрасаҳои Бухороро хатм карданд, он мегаштан, меомаданд, ку мардума таълим медоданд, ки алҳамдулилло, чӣ дар таҳдаштову, чӣ дар ҳатто ҳамун кӯҳистоно мардум як ахлоқу одоби таомхӯрии хосае доранд, ки дигар мардум ба мо ҳавасшон меояд, ҳасад мебаранд. Анамира бояд дар байни мардум зинда кунем, бояд дар байни мардум зинда кунем амира. «О бачам, ай миёнаи табақ хаб назан», мегуфтам, Худо раҳмат кунад падарма, ки бараката мепаруна. Одам бояд ай пешиш бихӯрад. Ба Худо қасам, мемира дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дидам, ки Худованд бараката мега дар ҳамин байни таом мегузора. Бароям мега, ай пеши худто бихӯре, баракат қат намешавад, баракат зиёд ай. Мақсад, ки мардуми зиёдтарак ай ҳамун таом истеъмол мекунанд, сер мешавад. Ё масъалае ки ай дасти рост қати бихӯр, ай пешат бихӯр, дар Саҳеҳи Бухорӣ омада будааст. Ҳамун савод надоштан бечоро, Саҳеҳи Бухориро намефаҳмиданд, не ки ғайрат доштан, номус доштан, як инсоф доштан. О падарам гуфта буд, Худо раҳматш куна, бобом гуфта буд, Худо раҳматш куна, модарам гуфта буд, Худо раҳматш куна. Ҳамонро зинда кардаву ба фарзандон, наберои худшон расонданд. Имрӯз мо медонем, алҳамдулилло, ҳадиси Имом Бухорӣ будааст. Ана ҳазрати модармон Уми Салама разиаллоҳу таоло анҳо аз шавҳараш, аз шавҳари аввалаш, аз Абу Салама ду фарзанд дошт, Умар ва як духтарчаи дигар доштааст. Ҳамин Умар ибни Абу Салама, мега, ривоят дорад, аз Саҳеҳи Бухорӣ омадагия, як рӯз, мега, омадум ай кӯчаву гишна будам, аллакай хӯрока бардоштааст модарам, мега, болои дастархонда мондааст. Ҳамин омадам, ҳамин қаб задам, ки ҳазрат даст ба қапид. Мега, пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: «Ё ғулом, самиллоҳ». Ғулом аслан калимаи арабӣ аст, ба ин маънои ози ба маънои дар забони худмон ғулом, яъне ки раб мешава. Раби, мақсад ки раби урусиро дар назар дорам, яъне ки як нукар, чокар, ҳамтарӣ. Дар сурате ки дар забони арабӣ ғулом писари ноболиға мегӯянд, писарча. Писара гуфт: «Бисмиллоҳ» гуфт. Пешаю ки мехӯрӣ, бисмилло буда, шайтон бигреза, қатъи шарик нашава. Ва كل بيمينك, ба дасти ростат бихӯр, бачав, зеро ки шайтон ба дасти чапш мехӯрад. Мусулмон ҳеҷ вақт ба дасти чап намехӯрад. Ва كل مما يليك, аз пешат бихӯр, ки баракати болои табақа напаронӣ, таъби бародарота хира накунӣ. Дар вақти таом хӯрдан ба луқмаи дигар касон нигоҳ накун, фақат луқмаи худа нигаҳ кун. Бибинед, эй, гуфтам, Худо раҳмат кунад ин мусафеди падармона, ин ҳамун мусафедои ҳамун асри замона, ки ҳамин сар то по ороста ба суннати Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам будияна, ҳаминра ба мо таълим доданд. Имрӯз бубинед, фарзандо калон мешаванд, қатимон мешинанд дар сари дастархон, на мо вақт дорем, ки насиҳатшон кунем, на ҳамун фарзандо вақти гӯш кардани насиҳата доранд. Дар дасти ҳама телефон, ҳама ба ҳамин телефони хона сӯхта саргардонанд. Ин телефон а як ҷиҳат хубай, а як ҷиҳат дига бисёр нақши манфӣ бозӣ мекунад. Меҳру муҳаббата гум кардааст. Дига ҳамун часпоиши пешинае ки буд, ҳамура гум кардааст. Ӯ замоное буд, ки падар ягон қисса кай, замони ҷавонӣ ягон насиҳат мумкун. Дига ҳама дар даст телефон, дар Фейсбук бозӣ доранд, намедонам, дар Инстаграм гаштаистиянд, ҳамара гум кардан. Аз барои Худо, ҳамин соли 2022 дар мавсими ҳаҷи фарзӣ ана шоҳиди як воқеа шидем, бисёр зиқ шидам. Ба Худо, дар гирди хонаи Худо шояд ки 60-70 фоизи ҳоҷиё дар дастшон телефона, 60-70%. Ака, уҷа ҳисоб карда намешавад. Бо аксари мардум дар даст телефон, ё селфи кадестиян, ё Ватсапа мондааст, ана иҷа фалонай, ана қатъи касе гап задестай. Дига ҳамун муҳаббате, ки хонаи Худоро медидем, чашмо луқлуқи об мешид, гирья мекардем, пеши Худо тазарруъ, бандагӣ мекардем. Афсӯс, сад афсӯс, ки ҳамин як байн рафтеста. Ахирш чӣ мешавад? Ҳамин селфи бозида. Ма ҳам табақаи сеюм да як мавзее доштем, ҷора ёд гирифтан. Дига бачаҳо бисёр ҷамъ мешиданд, ҳамин селфи, ба дараҷаи селфи мешид, ки илоҳи тоба. Ма мегуфтам, ака, бихезе, бихезе, тавоф кунем. Ҳамаша ҷои тавофа, ҷои зикра, ҷои ибодата, ҳамин фақат суратгирида. Мардум ҳамин телефон ёдша гирифта. Ҳамин дар сари дастархон ки шиштем, бачаҳо ҳам телефонро гум кунед, як даҳанак насиҳат кунед. Аз барои Худо, насиҳати падар ба фарзанд ҳамеша муассирай, таъсири хича дорад. Падар касе набошад, барои фарзанди хича авторитетай. Бовар мекунед, оли ҳами кӯдакакое, ки дар кӯча ҷанг мекунанд, аксараш ба хотири падару модарошу ҷанг мекунанд. Ё падару модарша ягон кас дашном додаи, ҷанг шида, қад ба қад дора, ё ки падарша ягон таъна мезанад, мехеза, қад ба қад мекунад. Яъне авторитета ё ки падар дар пеши фарзандош. Ҳамин бовар куне, шояд дар ҷавонӣ, и ҷавонӣ як гӯшаи девонагӣ, ӯ аҳамият ната, не ки равай равай, вақте сину солаш рафт, чап комилтар кард, обо меган, Худо раҳмат кунад падарае, падар ҳамиҷа хеле гуфта буд, падар инами хеле насиҳат карда буд. Ҳами дар гӯшон садо дода меистад. Саъй кунед, бачаҳо, вазифаи ҷонӣ монед ба Худо. كلكم راع وكلكم مسئول عن رعيته. Ҳар кадоми шумо ба ҳайси чӯпону посбон ҳастед ва ҳар кадоми шумо масъул ҳастед аз раияти худо, бояд ҷавоб бигед, хосатан аз ҳамин фарзандо. Фарзанда ки вақте ба роҳи дуруст ҳидоят накардем, ай хурдӣ таълими дурусташ надодем, аслан ҳами ақидарам аз хурдӣ тавассути падару модар дар вуҷуди ӯ фарзанд ҷо мешавад. Баъдан вақте ки рӯ ба раҳми Худо гузоштем шу, ӯ ҷои холиро ҳатман пур мекунад, ӯ вакуумамта намемонад. Аммо шояд касое пурш кунанд, ки ақидаҳои нохубу нохуш доранд, ақидашу хилофи ақидаи аҳли суннат валҷамоа. Ҳамие ки дар ҷомеа ин қадар мардуми бадақида пайдо шидиянд, ин қадар мушаббиҳаву муҷассима пайдо шидиянд, шумо фикр намекунед, ки як айбаш ҳами айби падаро, айби худмон? Ба Худо қасам, мо ҳамин масъалаи آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره, оха, ҳамин имони муфассале, ки алҳамдулиллоҳ таълим гирифтем дар хурдӣ, ранги ҳамин парранда дар даҳани парранда луқма мемона, ку аз даҳани падару модарому шунидем, аз ёд кардем. Имрӯз касе дар қиссаш нестай. Баъд Аллоҳа васф мекарданд, ба чӣ шаклай? О, Худованд бечуну чигунай. Дар бораи Парвардигору зоти Парвардигор фикр накуне. ليس كمثله شيء. Ба Худо қасам, зинаву таҳкирсии ҳама яъне ақидаи аҳли суннату валҷамоаро аз хурдӣ дар зеҳн ҷо мекарданд. О, ба хотири арвоҳи гузаштаҳо дуо кардан мустаҳабай. Қуръон хондан мустаҳабай. Ҳамёра падару модар моро таълим доданд. Кӣ таълим додаст набошад? Имрӯз агар мо накардем, баъди сармон чӣ мемонем? Ина роҳи ғалати баъзе ҷавоное, ки рафтаистиян, мутаассифонаву ҳамун ақидаҳоеро, ки ба номи ақидаи аҳли суннат, ақидаи салафи солиҳ дар байни ҷомеа интишор додаистиян. Ҳамин роҳи бад худ ба худ пайдо намешавад ку. Одаме, ки таҳкирсии мустаҳкам дошта бошад, ӯро гумроҳ карда намешавад. Асосан гумроҳ кира мекунанд? Дар хурдӣ, дар хурдӣ таълими хубу дуруст нагирифтааст. Барои ҳамин саъй кунед, бачаҳои азиз, фарзандонро айдас натин. Агар дар ақида ихтилоф бағалта, қасам ба Худо, хонаҳо хароб мешавад, хона занбурхона мешавад. Бибинед, дар як хона падар ақидаш дигаву фарзанду ақидашу дигар, ё ки як бародар ақидаш дигаву бародари дига ақидаш дигар, оно байншон ҳеҷ вақт оромиву тамкину сулҳу салоҳ намемонад. Ҳамин душманои Худорам, душманои дини мубини исломам аз ҳамин чиз истифода мебаранд. Ин барои онҳоро бисёр муҳиму зарур ай, ҳо теша дар решаи дини ислом мезананд. Ба ҳамин хотир саъй кунед, ҳамун ақидаи поку беолоиши аҳли суннат валҷамоата дар зеҳни тифлакому ҷо кунем. Ғарра наше, ҳо фалонӣ хеле гуфтааст, фалонӣ гап задааст, муллоҳои мо ҷавоб намегӯянд. Ба Худо қасам, барои ҷавобҳои ӯро гуфтан китоби зиёд дар кор нестай. Ҳамин бузургои ислом, инами Имом Байҳақиро китобоша бигӣ, ҷавоби любой таша дода мешавад. Ҳоҷат дигар ба конспекти дигар нестай. Ҳамин китоби Ал-Асмо ва Сифоти Имом Байҳақиро бигӣ, ба Худо қасам, дона дона ҷавоби тамоми ҳамин мушаббиҳаву муҷассимаву ҳамёро аялав додагиай, муаттилаву, мақсад ки тарафдорои Ҷаҳм ибни Сафвону дигара дигаршам. Оно баръакс як маймунбозиое мекунанд, калакан карда як ҳарфака аяҷо мегиранд. Ина бибине, Имом Байҳақӣ худаш гуфтааст, ки لكنه مستو على عرشه كما أخبر. Худованд муставӣ аст бар аршаш. Баъд истиворо ба маънои худчун мегиранд, ба маънои ҷиҳатӣ мегиранд, ба маънои ҳамун علا و ارتفع и зотӣ ва ҳиссӣ мегиранд, дар сурате ки ба ҳамун Байҳақӣ туҳмат мезананд. Ака, ман дар ҳаққи баъзиҳош гумони бад намебарам, ки ҳилаву найранг мекунанд, калакан карда баъзе калимаҳоро мегиранд. Аммо об мегӯянд, ки حسن الظن من حسن العبادة. Ман гумон мекунам, ки бисёрш китобҳои ҳамун шайхҳои хичуна мехонанд, ӯ шайхҳои гумроҳкунандае, ки араб калакан калакан я ибора, я ибора ай олимо гирифтаву ана диде, фалонии хел гуфтааст, Имоми Аъзами хел гуфтааст, дар сурате ки мағзи гапа якс мемонанд, асоси сухана якс мемонанд. Худо раҳмат куна Имом Байҳақира. Охи, агар ҳамун ибораро то охираш бигам, тамоми сиру асроршу фош мешавад. Бечора муллоҳои борам на ҳунар доранд, на майлу муҳаббат доранд, на як рағбати шавқе доранд, ки ай мазҳаби худшо дифоъ кунанд, аз ақидаи аҳли суннат валҷамоат дифоъ. Камтарак ҳами китоб варақ бизананд, тамбали бад шидем аз барои Худо. Ва ило ҳамун Имом Байҳақӣ худаш таъкид мекунад: وفي الجملة, дар ҷумла мегӯяд, ҳамун вақте ки калимаи истивора мегӯянд ку, يجب أن يعلم أن استواء الله سبحانه وتعالى, воҷиб аст, мега, донистани ҳар як мусулмон, ки истивои Худои таоло, ки мақсад ки ثم استوى على العرش, الرحمن على العرش استوى, и ба ин маъноҳо аст, ки мақсад мега, ки ин истиво ليس باستواء اعتدال عن اعوجاج, и рост кардан ягон чизи каҷ нестай, ولا استقرار في مكان, и истиқрор дар макон нестай, ки тарҷумаш кунӣ, ки مستقر على العرش, Худованд бар арш истиқрор ёфтааст, ба ин маъно, ба ин шакл нестай, мега. Бибинед, ولا مماثلة لشيء من خلقه, ин мумосила ба ягон халқ, ба ягон офаринишаш нестай, لكنه مستو على عرشه كما أخبر بلا كيف بلا أين بائن من جميع خلقه. Лекин мега, Худои таоло ҳама чӣ хеле ки дар Қуръонаш баён кардааст, муставӣ бар арш аст. Худаш мега, муставӣ бар аршон. Калимаи истивора бояд тарҷума накунӣ. Мега, не, мо тарҷумаш мекунем, тарҷумаи луғавиш мекунем, аммо чӣ гунагиша намедонем. Бо вақте тарҷумаи луғавиш кардӣ, ӯ тафсир мешавад. Тафсир дар сифоти хабарии Худованд и ҳамун ташбиҳай, таҷсимай, ягон чизи дигар нестай. Алиулқорӣ мега: من وهم أن لله مكانا فهو مشبه. Касе Худои таоло дар макон ҳатто таваҳҳум мекунад. Представить мекунад, ки Худои Таоло макон дора, ин одам мушаббиҳа, аз ҷумлаи мушаббиҳа, ақидаи аҳли суннат ва ҷамоа нест. Субҳоналлоҳ, мо дар чӣ хаёлем, фалак дар чӣ хаёл. Аҷиб, мо ҳамин далел меоранд. Ин ҳамин ибораҳои ҳамин Имом Байҳақира, ин китобе дора бо номи «Ал-Эътиқод валҳидоя ило сабили рашод», ай ҳамун далел меоранд, ки ана бибине, худаш гуфтааст ку, Имом Байҳақӣ гуфтааст ку: «Муставин ало аршиҳи». Имом Байҳақӣ шарҳ мекард ку, истиво яъне чи? Истиво истиқрор дар ягон макон нест бидуни кайфият, яъне тарҷумаш намекунад. Ҳоле ҳам тарҷумаҳои русиро бибине, тарҷумаи русии Қуръона, вақте ки аҳли суннат валҷамоат тарҷумаш мекунанд ё тафсирора бибинед, ҳамое ки мақсад мега, ки «ثم استوى على العرش» тарҷума мекунанд, мега: «Потом истава ала над троном, над своим троном». Ҳамин калимаи истиворо урусҳо тарҷума намекунанд, ба ягон забонеро тарҷума намекунанд. Мега: «Истава над своим троном», арша тарҷума мекунад трон. Аммо сифоти хабариро вақте тарҷума карди, ин тафсирш мешавад. Тафсир кардан дуруст нестай. Ӯ касое ки даъво мекунанд, ки мо дар ақидаи салафи солиҳу аҳли тафвизем, онҳо тафсира қабул надоранд. Худо раҳмат кунад Суфён ибни Уяйна, дар ҳами «Аласмо ва сифот» Имом Байҳақӣ овардааст, мега: «ما وصف الله به نفسه في كتابه المبين فقراءته تفسيره». Ӯ чизе ки Худои Таоло дар Қуръон овардааст аз ҳамин сифоти хабарӣ, ҳамун тафсираш қироат шай. Ҳамун арабӣ қати овардааст, ба ҳамун арабӣ мехонемш, тафсираш қироат шай. ليس لأحد أن يفسره بالعربية ولا بالفارسية. Касе ҳақ надорад, ки инро тафсир кунад на ба арабиву на ба форсӣ. Вақте синонимоша, калимаҳои мутародифша овардӣ, мешавад тафсир ба арабӣ. Вақте ба дигар забон тарҷумааш кардӣ, мешавад тафсир. Дар ҷои дигар мега, ки «فتفسيره تلاوته والسكوت عنه». Тафсирш, мега, фақат тиловати ҳамун оятае, сукут кардан дар мавзӯш, дар мақсад ки дар шарҳа тавзиҳаш сукут кардан. Анамира ақидаи аҳли тафвиз мегӯяд. Худо раҳмат кина ин Байҳақира. Мега, баъд қавли ҳами ҷоҳилоеро, ки бо Байҳақира далил мекунанд, мисол меоранд, рад мекунад. Дар ҳамиҷа мега: «وأن إتيانه ليس بإتيان من مكان إلى مكان». Омадани, ҳаракати Худованд, омадани Худо, мега, أتى أتى رب, омад Худо. Итён, мега, ба маънои аяҷу ба ҷои дигар рафтану омадан нестай. وأن مجيئه ليس بحركة. مجيء, омадани Худо, ин ҳаракат нестай, ки аяҷу ба ҷои дигар ҳаракат кунад. وأن نزوله ليس بنقلة من مكان إلى مكان. Мега: «ينزل ربنا», Худованд нузул мекунад. Ҳамин ҷоҳилоро дидае, мо аҳли суннат валҷамоа мегӯям, наузу билло, мегӯям, ҳар шаб Худованд ба зоташ ай арш ба сӯи осмони дунё нузул мекунад. Ҳамин, наузу билло, Аллоҳа ба ягон махлуқ қиёс мекунад. Яъне ки Худои Таоло як ҷода ҳаст, баъд таркш мекунад, дигар дар уҷа нестай, бо дар мавзеи дигаай. Ҳамин як хандаовар айда, як масхарабозӣ ай. Аслан ҳамон аблаҳое, ки Худои Таоло дар макон қарор метаҳанд, ита фикр намекунанд, ки чӣ кор кардестем. Имкон надорад, ки баъзе оёти Қуръона бигирӣ ба зоҳираш, ки Худо гуфтааст ку, ба зоҳираш мегирем, баъзе дигара ба таъвил кунӣ, ки не, ира бояд таъвил кунем мо, мақсад ки косвенно бигиремш, прямой не. Худо раҳмат кунад Имом Фахриддини Розира, як китобе дорад бо номи «Асосу тақдис ана في علم الكلام». Дар ҳамҷа аҷиб як ҷавоби дандоншикан шудодааст. Ҳазрат мега, ки «لو كان العرش مستقرا لمعبودهم لكانت الملائكة الذين يحملون العرش حاملين إله العالمين والعياذ بالله». Агар, мега, арш ки макони Аллоҳ боша, наузу биллоҳ, ҳамун малоикое, ки арши Худоро мебардорад, охи дар Қуръон омадааст ко: «ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية». Ҳашт малоикае ҳаст, ки арши Парвардигорро мебардоранд. Ино, наузу биллоҳ, Худоро мебардоштанд, ба қавли иё агар бигирем, ба қавли и ҷоҳило. Ва мега, ки «وذلك محال غير المعقول». И дар ақли инсон намехунҷа, ҳеҷ мақсад тасаввур карданӣ нест. «فإن الله كان ولا عرش ولا مكان». Зеро вақти Худои Таоло, Аллоҳ ҳамешагие ку ҳаст, қадимай Парвардигор беибтидо, охи на арш буд, на ягон маконе буд. فلما خلق الخلق فيستحيل أن يقال إنه تعالى صار مستقرا على العرش بعد أن لم يكن كذلك. Ака тасаввур кунем, бигем ки баъде ки Худои Таоло арша халқ кард, баъд болои арш бурмад. Охи, и дар ақл, дар тасаввур намеғинҷа, ки ҷое бошад, ки Худованд як замоне набуда, баъд рафт. Ира нисбати инсонҳо гуфта мешавад, нисбати махлуқот, нисбати Аллоҳи зулҷалол ира гуфта намешавад. Баъд ҳазрат ҷабас мекунад, мега: ва завоҳиру лоёт ва наҳну ақрабу илайҳи мин ҳабли лварид. Зоҳири баъзе оёти Қуръон, агар ба қавли ҳамин муҷассима мушаббиҳа бигирем, ҳаминро рад мекунанд, бадани Худои Таолоро дар ҳамон арш. Дар Қуръон омадааст, Худованд мега: ва наҳну ақрабу илайҳи мин ҳабли лварид, мо ба банда аз раги гарданаш наздиктарем. Ира ба зоҳираш намегиранд ку, таъвил мекунанд ку. Яъне раҳмати Худо ба банда аз раги гарданаш наздиктарад. Ва ҳува маакум айнамо кунтум, валлоҳу алам. Дар сураи Ҳадид, ояи 4, Худованд мега: ва Аллоҳ ҳамроҳи шумост дар ҳар куҷое бошед. Охи, ҳеҷ ка намега ку ба зоташ ҳамроҳи мо, раҳмати Худо ҳамроҳ. Таъвил мекунем дар иҷа. Чаро ӯ оятҳоро ба зоҳираш бигирем, ки Худованд муставӣ бар арш аст, ба зоҳиро дар иҷа бигирем, таъвил кунем? Ҳамин мега: янфи кавнаҳу мустақирран ала ларш. Ҳамин оятҳо худчу нафӣ мекунанд, ба қавли ҳамин мушаббиҳаву муҷассима бигирем, бадани Парвардигорро, истиқрори Парвардигорро дар болои арш. Имом Байҳақӣ мега: ва анна нафсаҳу лайса биҷисмин. Вақте мега нафси Аллоҳ, охи, ӯ ҷисм нестай, Худо ҷисм нестай. Ба Худои Таоло нами аъзои бадана мақсад ки ихтисос додан камоли аҳмақияй, беақлияй. Ва анна нафсаҳу лайса биҷисмин ва анна ваҷҳаҳу лайса бисуратин. Вақте ваҷҳи Аллоҳ мегем, мақсад мо ҳамон рӯ нестай, ки унамо сурати, шаклу сурати зоҳирӣ. Ох, ира нисбати махлуқ гуфта мешавад, нисбати Худо и гапа гуфта намешавад. Худо раҳмат кунад, худи ҳамин Имом Бухорӣ дар саҳиҳаш ҳамин калимаи ваҷҳа таъвил кардааст. Куллу шайин ҳоликун илло ваҷҳа. Вақте ҳамира тафсир мекунад, мега ки илло мулко, ай илло мулко. Ваҷҳа ба маънои мулк гирифтааст, яъне ҳама чиз ҳалокшавандаай, магар мулки Парвардигор. Ав мо урида биҳи ваҷҳуллоҳи, ё ҳар чизе ки ирода карда мешавад ба ӯ ваҷҳи Худо, ризои Худои Таоло. Ина таъвилаш кардааст Имом Бухорӣ. Салафи солиҳ таъвил намекунанд. Салафи солиҳ ҳам таъвил мекунанд, ҷое ки вақте ки ташбиҳи Худои Таоло ба махлуқот шавад, ба дигару дигар шавад. Ва анна ядаҳу лайса биҷориҳа. Яди Аллоҳ мегем, дасти Аллоҳ, охи, ӯ ҷориҳа нестай, ӯ аъзо нестай. Агар тарҷумаш ки кардем, тарҷумаи луғавиш кардем, ӯ ҷисм мешавад ку, аъзо мешавад ку. Ва анна айнаҳу лайсат биҳадақа. Вақте чашми Аллоҳ мегем, айни Аллоҳ, охи, ӯ ранги чашмои косахонаи сари мо нестай ку, наузу биллоҳ. Мегам, мо намегем, ки мисли мо даст дора. Не, мо мегем, ки даст дораву, лекин намегем, ки мисли мо. Агар мисли мо даст дора бигӯй, кофир мешай. Мо тура кофират намегем, мо тура мубтадиъ дар ақида мегем, аммо кофират намегем ку. Агар гуфтӣ, ки мисли мо даст дора, наузу биллоҳ, кофир мешай. Зеро ки Имом Таҳовӣ дар ҳамон ақидаи машҳураш сароҳатан мега: ман васафа Аллоҳа бимаънан мин маонии лбашар фақад кафар. Касе Парвардигорро ба ҳамин маонии башарӣ агар васф мекунад, кофир мешавад. Мисли мо даст дораву мисли мо рӯ дора мега. Шуморо барои чӣ муҷассима мега? Ба Худои Таоло ҷисма қоил ҳастед. Худо даст дора, даст ҳамун дасти луғавӣ мегирем. Дасти луғавӣ ки гирифти, ҷисм мешавад. Ӯ я аблаҳаш бо як ҷо мега, ки агар ба шарте ки ҳамаи ҷисм гуфта яду ваҷҳу нафса, ҳамин чизоро дар назар дошта бошед, бале, мо мегӯем, ки Худованд ҷисмай, наузу биллоҳ. Баъд мегӯянд, мо дар ақидаи аҳли суннат валҷамоат. Қасам ба Худо, ай ақидаи аҳли суннат валҷамоат фарсахҳо доранд. Бо далил меорая, ташаккур аз барои Худо, ҳайрон мешавида. Ба хотири он ки пайғамбар мега, худаш ишора кард, ки Худои Таоло ҳамтари ҷисм дораву ҳам хеле мекунад. Мақсад, вақте ки ҳадиса мега, ки Худои Таоло осмонҳову заминҳоро фардо рӯзи қиёмат қабз мекунад, ва мега: ва қабаза Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам асобиаҳу ва басатаҳу. Худованд баст кард, пайғамбар нишон дод, мега, ки Худованд чӣ хел қабз мекунад, чӣ хел баст мекунад. О вақте ки ҳадисам меёрӣ ай Саҳеҳи Муслим, бемор дорӣ, ки ақаллан ҳамун шарҳҳои Саҳеҳи Муслима нигаҳ кунӣ. Худо раҳмат куна Имом Нававира раҳимаҳуллоҳу таоло, бузургтарин шарҳи Саҳеҳи Муслима Имом Нававӣ навиштааст. Охи, даъво мекунӣ, бемор дорӣ, як бор ҳамуна нигаҳ кунӣ. Ту шарҳи ҳадисҳои Муслима аз китоби шайхот нагӣ, ай шарҳҳои Имом Муслим бигӣ, ай шарҳҳое ки назди аҳли суннат валҷамоат мӯътабар ҳастанд, китобҳои мақсад ки марҷаъ ҳисоб мехӯранд. Имом Нававӣ аз Қози Иёз оварда самира: وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم أصابعه وبسطها. Мега: تمثيل لقبض هذه المخلوقات وحكاية للمبسوط والمقبوض أي السماوات والأرضون. И тамсил, и масал задани пайғамбар, масали инами чизои қабзшаванда ай осмонҳову замино, ки инайта қабз мешаванд. لا تمثيل لصفة الله تعالى السمعية المسماة باليد التي ليست بجارحة. И тамсил ба сифати Парвардигор нест, ки абу сифат бо номи яд машҳур аст. Охи, ӯ ҷориҳа нест, ӯ узв нест, ки нишонаш битиранги экскаватор, ки قبض وبسط. Бемор дори, там шарҳҳоро аввал як бор бибин. Ва Худо раҳматш куна худи Имом Нававӣ, дар ҳамун идомаш мега, ки هذا الحديث من أحاديث الصفات. И ҳадис ай аҳодиси сифот ай. وقد سبق فيها المذهبان. Собит аст, ки дар ин ду мазҳабай, ду ҷараёнай, ду мактабай. Мақсад وثبت فيها المذهبان, ду мазҳабай: التأويل والإمساك عنه. Якеш таъвил, таъвилш мекунанд, ки қабз кардани Худои таоло, баст карданаш, и тамсили мақсад ки и таъвилаш ба маънои иқтидорай, қудрати Парвардигорро нишон доданай. والإمساك عنه. Дуюмуш анамо тафвиз, ки мегӯй, ки мо намедонем, Худованд баён кардааст мегем, аммо мо инро тафсир намекунем, мо намедонем и чӣ чиз асту чӣ нав аст. Имсок яъне ки забона нигаҳ доштан аз ҳамин. مع اعتقاد أن الظاهر منه غير مراد. Бо эътиқоди ин ки зоҳири ин қавлҳо мурод нест, мақсади асосӣ зоҳири иё нестай. Бибинед: وأنه تعالى ليس كمثله شيء. Ва Худои таоло мега, мислиш чизе нестай. Ва мега: وعلى قول المتأولين يتأولون على الاقتدار. Агар ба қавли мутааввилин ки бигирем, таъвилгаро оно مع اعتقاد أن الظاهر منه غير مراد. Бо эътиқоди ин ки зоҳири ин қавлҳо мурод нест, мақсади асосӣ зоҳири иё нестай. Бибинед: وأنه تعالى ليس كمثله شيء. Ва Худои таоло мега, мислиш чизе нестай. Ва мега: وعلى قول المتأولين يتأولون على الاقتدار. Агар ба қавли мутааввилин ки бигирем, таъвилгаро оно ба иқтидор таъвилш мекунанд. Одам андак аввал андеша бояд кунав, баъд гап шаб зана. Бо як гурӯҳе ҳастай, ҳамун такфириёи бадбахт, як сухано, як сухано меган, оли ҳамун пир кардагиян интернета. Ҷоҳил фалон бисмадон, домло Абдураҳими ҷоҳил гуфтааст яташ. Бадбахт, тра падара ҷоҳиле, ки таълимат надодааст, одоби муоширата ёд нагирифтай. Агар та ақли фаросат дошта бошӣ, ба як одам ба ҳамин қавлу ба ҳамин лафз муроҷиат мекунӣ? Охи, ҷоҳил тее, ки қавли муҷассимаву мушаббиҳаро гирифта, дар байни аҳли суннату ва ҷамоат паҳн мекунӣ, мардума гумроҳ кардесӣ. Ака, масъали авлаҳо масъали ҳамун сагбачаеро мемонад, ки шиками модараш нобурмада дар шикам меҷака. Ба Худо қасам, масъали ҳаворо мемонад. Худо раҳмат куна шайх Атори Валира, қисса мекуна, мега, валлоҳу алам, дар китоби Мантиқа Тайр шайх мега: он яке медид хобан дар чила, дар раҳе модасаге буд ҳомила. Ногаҳон овози сагбачагон шунид, сагбача андар шикам буд нопадид. Як шайх чила шиштааст, хоб мебинад, ки дар хобаш як саги мода хоб асту ҳомила будааст. Ҳамун кучук бачаҳо оли таваллуд нашуда, дар шиками модараш ҷакидестияд. Сагбача андар шикам нолакунон, ҳеҷ кас дидааст ин андар ҷаҳон? Дига ба тааҷҷуб мехеза. Охи, илоҳи туба, ичи таъвил дошта бошад? Дар чила кас не ки гардад ақда ҳал, ҷуз ки даргоҳи Худои азза ваҷал. Дар ӯ чила ягон касе нест, ки таъбири хобша пирса, ки чӣ маъне дорад. Гуфт: «Ё Раб, зин шиколу гуфтугӯ дар чила вомондаам аз мақсад». Гуфт: «Парвардигоро, дар чила вомондаам аз зикри ту. Ҳамин хоб ҳамин қадар ҳушу диққат ма гирифтааст, ки дигар на намозам ба ҳузури қалбӣ хонда метавонам, на зикри тура пурра карда метавонам. Худоё, мушкил ма худат осон кун». Омадаш овози ҳотиф дар замон, кон мисоле дод зилофи ҷоҳилон, кас ҳиҷобу парда берун номада, чашм баста олими даврон шуда. Мега, як садои ғайбӣ дар гӯшаш омад, ки ин як масъалаи айлофи янами ҷоҳило, ки оли очаш таваллуд нашидааст, дар пушти ҳиҷобу парда аю аллакай садои ҷакҷакш, садои ҳафҳафш баромадааст. Одам пеш аве ки гап мезана, бадбахт, ти як пеши қафота нигаҳ кар, чор китоба бихон. Аз барои Худо, ман ҳамин тавсия метам ба ҳамин тамоми касое, ки мутаассифона имрӯз аз роҳи ҳақ мунҳариф шиданд: ба хотири Аллоҳ, инами бигире, китоби инами Имом Байҳақиро бихонед, «Ал асмоу ва сифот» ша ё ҳамин «Ал эътиқод валҳидоя ила сабили рашод» ша. Шумо ҳамира бихонед, бевосита бихонед, ай китоби шайхотоне. Аз барои Худо, ақаллан охи Шарҳи Муҳаззаби Имом Нававира як варақ бигардонед. Ҳамин масъалаи ахбори сифотира, аҳодиси сифотие, ки нисбати сифоти Парвардигор суҳбат мекунанд, шояд аи ҷаҳлу ҷоҳилӣ бифурӯед. Охи ҳамин бузургоера, ки Худо бигираду шумо дарав ба азоб кор шава, мегӯянд, ки иш ашъарияю иш мотуридияй. Валлоҳ, ифтихори ислом ҳамёанд. Мусалмоно дар тамоми дунё бо ҳамё далили ҳуҷҷат биёрану гап мезананд. Иҷа ягон таассуб нест. Охи, аз барои Худо, ман агар таассуб кунам, ҳанафиёи худмонам ёрам, ки алҳамдулиллоҳ, мо даҳҳо шориҳ дорем, даҳҳо, садҳо олими илми ақида дорем. Ина бибини, ай дигар мардум бовар нестам. Ба хотири Аллоҳ, инами осори Байҳақиера, ки дар мазҳаби Имом Шофиӣ буд, бихонед. Осори Имом Нававира, ки дар мазҳаби шофиӣ буд, бихонед. Ира осори Ибни Арабира, Абубакри Ибни Арабира, муфассири калони ислома, ин молики мазҳабай, бигиред, бихонед. Аз барои Худо, Ибни Ҳаҷари Асқалонира бихонед. Шояд ки агар ба хотири Аллоҳ бихонед, бе ягон фитнаву бе ягон ҳилаву найранг, ақидату ислоҳ шавад. Ман касера тавҳин карданӣ нестам, аммо қасам ба Аллоҳ, тамоми ҳамин шайхҳои ҳамёра, аз ҳамо Ибни Таймияву, мақсад ки намедонам, ина Маҳаммад ибни Абдулваҳобш то ҳамин Ибни Боз, Ибни Усаймина, ҳамаи ҳамёра, валлоҳи, дар якҷоягӣ дар як палаи турозу бигузоранам, ҳамин шахсиятҳоеро, ки ман номбар кардам, як нафарша дар як палаи дигар, валлоҳ, ай ҳамаи ҳамёра гаронвазнтарай, гаронбаҳотарай, хизматаш дар дини мубини ислом бештару зиёдтарай. Ба Худо қасам, ба таассуб намегӯм. Ҳамин касе сидқан агар варақ бизанаву бихона, ҳами дар ҳамин фикри ман меояд. Худованди бузург ҳидоят мекунад аввалан худмона. Худованд ғайрату ҳиммат мекунад, ки вақте ки фарзандои нозанин надод, бибине, ин фарзанд ба ҳадде ширинай, ба ҳадде азизай, ки сарфа харҷ мекунем, ба шодиву хирсандӣ дӯстову рафиқоро даъват мекунем, ки дар маҳфили ақиқаи фарзандонму ширкат кунанд. Калонтар шид, аз барои савоб тӯйиш мекунем, арӯс меёрем, ё ки агар духтар боша, шавҳарш метем бо ҳамун.